Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино, духонага квартира дар ҳаштум ошона қарор дорад. 60 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Доми 16 ошонага. Дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 375 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, 14 микрорайон. Духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 49 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 275 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. Якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 51 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 210 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, 3 сотиқ замина, 3 дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Хонаро фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 140 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразем, духонага квартира дар нуҳум ошона қарор дорад. 59 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Доми нӯҳошонага. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 270 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, духонага квартира дар панҷум ошона қарор дорад. 54 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хонаро срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 200 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, якхонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 35 квадрати метр новостройка аст. Хона без ремонт, коробка аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 130 000 сомон. Кредитам дода мешавад. Варианти алишиам ҳастай, бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, 4 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Ҳамаи хонаҳо евроремонт. Хонаро фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 449 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусинзода, 4 микрорайон, духонага квартира дар 3-юм ошона қарор дорад. 58 квадрати метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. Нархаш 260 000 сомон. Касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.